салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ба канали мо обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Дар ин навор мо маълумот дар бораи Манижа Давлатова ба шумо маълумот медиҳем. Манижа Давлатова 31 декабри соли 1982 дар шаҳри Кӯлоб ба дунё омадааст. Пас аз хатми мактаби миёнаи рақами 8 шаҳри Кӯлоб дар соли 1999 донишҷӯи факултаи забонҳои хориҷӣ донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ шуд. Сипас дар соли 2001 ба факултаи рӯзноманигорӣ донишгоҳи миллии Тоҷикистон таҳсилоташро давом дод ва онро соли 2006 хатм намуд. Манижабонуи хурдсол духтараке буд ғайриоддӣ. Рафтору гуфтораш ба мисли кӯдакони ҳамсину солаш набуд. ӯ бо лаҳни ширин тамоми аҳли хонаводаро дар ҳайрат мегузошт. Аз ҳамин лиҳоз дар дили кӯчакаш меҳри овозхон шуданро мепарварид. бо даргузашти рӯзҳои истеъдодӣ худодод болои гирифтани дар дилу дидаҳои мардум ҷой шуд. аввалин устодаш дар ҷодаи ҳунар падар буд. Манижа ҳунарнамояшро дар соли 2001 бо суруди «Дар лаби ҷӯй» оғоз кард. ӯ овозхон Зикрулло Ҳакимовро нахустин устоди худ дар ҷодаи санъат медонад. бо амри дил буд ё хости сарнавишт. 1 январи соли 2002 суруди аввалини худро дар телевизиони тоҷик сабт гардонид. худи ҳамон сол бо таҳду талошҳои пайваста албоми нахустини худро бо номи «Сарнавишти ман» таҳия намуд. ва 21 сентябр дар Кохи Борбад, шаҳри Душанбе, консерти аввалини худро барпо гардонид. барномаи таҳия кардааш дар толор ва санъаташ дар дили ҳозирин тасхир сохт. ба ин таҳрир Манижа бо сабту усулҳои хоса вориди дунёи ҳунару мусиқӣ гардид. 3 сол пайи ҳам бо гирифтани ҷоизаи мусиқавӣ суруди сол муваффақ шуд. соли 2016 Манижа ба ҷумҳурии Афғонистон даъват шуд. консерти худро дар 2 шаҳр Кобул ва Мазори Шариф барпо намуд. то кунун 2 албоми таронаҳояш бозоргир буда, ҳар ду дар консертҳояшро дар шаҳри Мазори Шариф омода шудаанд ва ҳамчунин консерт дар шаҳри Кобули Афғонистон барпо шудаанд ва ҳамчунин консерте дар шаҳри Кобули Шариф баргузор кардааст. Манижа Давлатова ҳаводорони бисёр дорад дар Тоҷикистон, дар Афғонистон ва Эрон. ӯ дар баробари Шабнами Сураҳё ва Нигина Амонқулова яке аз номдортарин бонувони овозхон дар Тоҷикистон аст, аммо вай чанд сол пеш саҳнаро тарк карда ва дигар худро овозхонӣ намекунад ва гоҳ-гоҳ барои дигарон тарона менависад. ӯ пайваста шеъру таронаҳо эҷод намуда, онро ба торҳои дили хеш ба оҳанг медарорад. аксари сарояндагон барои оҳанг даровардани таронаҳояшон ба ӯ муроҷиат мекунанд, аз ҷумла суруди Зулайхо Маҳмадшоева, Меҳрнигори Рустам ва дигарон. ба ҳамин навори мо анҷом мерасад. каме буд маълумот дар бораи Манижа Давлатова пешниҳоди шумо гардондем. лайк монданро фаромӯш накунед ва наворро ба дӯстони худ бифиристонед. дар амони худованд бошед.